ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обушорон, кӯчаи Деҳқонобод, 5 сотиқ замин, 3 дар хона. хона, дӯстони азиз, дидесе мақсад бо хишти лои бардоштагӣ, кришааш пӯшонагӣ, дара тиреза часпондагӣ нестай. обу светам проблема нест. обу свет ҳаст дар наздикияш. нарша, дӯстони азиз, 200 000 сомонӣ мегӯяд. боз касоне ки агар аз номи канали мо насиндеҷи сабаб масонад, боз арзон мешавад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапаш нависед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшии мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷиргатол, 5 дар хонаи 19 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам кардагӣ, 12 часпондагӣ, 5 дар хонаи ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. ина хай дӯстони азиз, ҳиҷаша бинед, мисол чӣ хел калони хушрӯй ва мисол 3-4 тонна мева медиҳад. 80 дарахти мевадиҳанда дорад дар ҳамин заминаш. дӯстони азиз, 110 та тирак дорад. аръар барои сохтмон тайёр мебошад ва иваз карда мешавад. ба ягон сехонака дар шаҳри Душанбе иваз карда мешавад. дӯстони азиз, мисол хона нархеш бомаслиҳатай. 5 дар хона ремонти замонавӣ, медорад фақат зиндагӣ мекунед. 19 сотиқ замин барои деҳқонора, заминшам бениҳоят калони хушрӯй. дӯстони азиз, хуб дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо кунед. дарун берун ҳамаша камера кардагиай. бания, мисол ошхона, ҳама ҷо камера кардагиай. ин эҷа ошхонашай. даруни ҳама ҷоро хусуса камера кардагиай. кӯхонаи алохона, бания, оғил ҳам дорад. 80 та дарахти мевадиҳанда дорад ва мисол дар як сезон 3-4 тонна мева мисол ҳосил мекунад. дӯстони азиз, 110 та тирак, яъне ки аръар барои сохтмон тайёр мебошад. иваз карда мешавад ба ягон мисол хонаи дар шаҳри Душанбе будагӣ. нархаш дӯстони азиз бо маслиҳат марҳамат кунед. номери ватсапаш монагӣ, занг бизанед. маълумот пуро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ мегуфтед. марҳамат кунед. як замини фурӯшӣ бо нархи арзон мебошад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғи 1. 6 сотиқ замине, нархша 40 000 сомонӣ мегӯяд. хулоса дар наздикияш дӯстони азиз мактаб ҳам дорад. светам ҳаста бодро. мисол аз ҳамон одамое ки дар баршон ҳастанд, мисол зиндагӣ кардистанд, ҳамсояи хуб ҳам дорад. нархи замина 40 000 сомонӣ мегӯяд. номери ватсапшон 981 61 61 17. занг бизанед. маълумоти пуро аниқтари заминро аз худи соҳибашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, чорумин эълони мо ана мисол хона дар шаҳри Душанбе қарор дорад. маълумоти пурра ба мо додагӣ нестанд. ба камида ки мисол маъқул кишид ҳамин хона 5 дар хона 4 сотиқ замин, дарвозаи калони хушрӯ часпондагӣ нав, 4 тарафи хона маҳкам, 5 дар хонаи хушрӯ дохтагӣ. нархи хонаро 200 000 сомон меояд. касоне ки аз шаҳри ваҳдат хонахар бошед, маълумот кунед, нархаш 200 боз савдои хуба мешавад. нашоди документош ҳамаш 100%, оби свет ҳам дорад. номерҳои ватсапаш мондагиай. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо ана хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Ҳилолӣ, 6 дар хона бо хишти пухта бардоштагиай ва заборашам бениҳоят мисол забори хушрӯ кардагиай. 4 тарафи хона маҳкам, 6 дар хона, 5 сотиқ замин. дар наздикии хона ҷамоат, садик ва мактабам ҳастай. даруни хона полни евра ремонт кардагиай. кадиме ки аз ноҳияи Хӯросон хонахар бошад. дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Ҳилолӣ. дидесен хай дӯстони азиз, мисол хона чӣ хел ремонти хуб кардагиай. ҷамоат, садик, мактаб дар наздикиаш ҳастанд. нархи хонаро 360 000 сомон мекунад. боз муомила дорад. дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш мондагиай. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин, мошин, квартира, дар ватсапи сурат ва маълумоташ равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. ана дӯстони азиз, кадиме ки аз шаҳри Ҳисор, яъне ки аз ҷамоати Шарора хонахар бошед, марҳамат кунед, як хона коробкаҳай, бо диққат гӯш кунед, хонаи арзон бо нархи дастрас мебошад. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабуз, 5 дар хонаҳай 4 сотиқ замин. хона бо сементблок бардоштагиай, криша часпондагиай ва дарадреза часпондагӣ нестай. кадиме ки ана бихараш шкатуршам дӯстони азиз як пара шкатур кардагиай ва подвал ҳам дорад. нархи хонаро 170 000 сомон мегӯяд. боз муомилаи хуб ҳам дорад. номерҳои ватсапаш мондагиай 901 09 90 50. занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписа закунед. аз ки ҷое ки хона дар кардем ҳатман дар комментар бинависед ва интизор шавед. мо иншоалло ки ҳаракат мекунем дар видеои пага хонаи ҳамон гуфтагита мисол ба навор бигирем. хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километрда қарор дорад. 4 дар хонаҳай 6 сотиқ замин. нархи хонаро 435 000 сомон мегӯяд. оби свети пастаянам ҳастай. соҳибхона дӯстони азиз қайд карда ки илтимос аз соати 7 соат то соати 8 бегаҳа метавонед тариқи номерҳои ватсап, тариқи номерҳои мегафон занг бизанед. кадоме ки аз Федератсияи Россия занг бизанед, аввал вақти соата бибинед, баъдан телефон кунед. 4 тарафи хона маҳкама дӯстони азиз, ремонти хуб, 4 дар хона, 6 сотиқ замин, нархи 435 000 сомонӣ. занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас бошед. дастгири шумо пешаи мост. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад. ба якумин эълони имрӯза, якумин эълони мо дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳрчаи Табибон. 4 дар хона, квадрати хона 60 квадрат мебошад. дӯстони азиз, 4 дар хона ва хулоса дар ҳолати миёна, мисол даромада зиндаги кам метавонӣ ва камтар дига бо ремонтшам хидмат мекунӣ. 4 дар хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳрчаи Табибон. боз аз ин қадар нархе ки мисол гуфтааст савдо мешавад. нархи хона 280 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз муомилаи хуб дорад. дар наздикии хона магазин, спортзал ва оби свети 24 соатам ҳастанд. нашоди документош ҳамаш 100%. кадоме ки бихараш аз 280 000 сомонӣ боз арзони хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз, номерҳои ватсапшон, номерҳои дастишон дар экранои шумо. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшии ҳастаи қарор дорад, яъне ки дар шаҳри Турсунзода, кӯчаша маълум кардагӣ нестай ва деҳашам гуфтагӣ нестай. Ба кадоме ки дар кор шумо бошад, дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти аниқтарашон метавонед аз худашон дастрас намоед. 4 дар хонаҳай ва 4 сотиқи замин. нархи хонара 300 000 сомон мега. боз аз 300 арзони хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз, номерои дастишон 117 11 15 12. занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, севимин эълони мо хонаи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод, яъне ки деҳаи Себистон. номи ҳозираи деҳаш деҳаи Себистон мебошад. 4 дар хонаҳай ва 10 сотиқи замин. хулоса дӯстони азиз, хона коробкаҳай дидесен, 10 сотиқи замине, 4 дар хона. нархи хонара 100 000 сомон мега. подвал ҳам дорад. марҳамат кунед ба касоне ки мисол аз ноҳияи Тоҷикобод хона кофтеса бошанд, занг мизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатиямон хонаи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Куллоб, кӯчаи Умари Хаём. хулоса 4 дар хона, 4 тарафи хона маҳкам кардагиай ва дарвоза ҳам дорад. ремонтҳои замонавӣ. 4 дар хона, 6 сотиқи замина. дӯстони азиз, бахшиш 6 сотиқи заминай. туалет, баня, ҳезумхона, ҳавзи оби 6 дорад. оби свети 24 соата ҳам дорад ва нарша 295 000 сомон мега. боз арзони хуб ҳам мешавад. номерҳои ватсапшон монагиай, занг мизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Сталинский посёлок меган. 4 дар хонаҳай ва 4 сотиқи заминай. нархи хонара 270 000 сомон мега. оби свети 24 соата ҳам дорад ва номерҳои ватсапшон монагиай. 4 тарафи хона маҳкамай, дарвоза ҳам дорад. дӯстони азиз, 4 дар хона, 4 сотиқи замин. марҳамат кунед ба касоне ки аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хона дар кортон бошад, занг мизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, агар чӣ хеле хона мехоҳед ё ки замин мехоҳед, ҳатман дар комментария бинависед. мо ҳаракат мекунем дар видеои оянда, иншоалло ки рекламаш мекунем. лайк монед ва подписатсия кунед. интизор шавед. аммо хона мехоҳед дар комментария бинависед. худо меҳрубон, нигаҳбон бошад.